осон нест тифли худро калон кардан. Вазминтараш дар он аст ки агар шумо сайрогашт кардан хоҳед бо ӯ, мисол дар ҳавопаймо ташвиш мешавед ки метавонад мардумро ноором кунад. бо кӯдак сайрогашт кардан бо ҳама чиз рӯбарӯ ғалтидан мумкин аст. бояд падару модар дар он тайёр бошанд. дар давом мебинед модареро ки шуморо дар ҳаяҷон меандозад ва тамоми саҳифаҳоро паҳн кард. марде бо номи Дейв Карона бо ҳавопаймо ба Сан-Франсиско мерафт ки роҳаш 10 соата буд. дид ки чӣ хел модари ҷавон аз ҷои худ хеста бо кӯдаки 4 моҳааш ки дигарон фикр карданд ки онҳоро роҳи дароз бо гирьяву нола интизор аст. лек ҳеҷ кас ҳатто фикр накард ки чӣ кор мекунад ин модари ҷавон ки тифлашро ором кунад. ӯ аз ҷо бархест, ба мардум якто шириниҳои зебо тӯҳфа кард. Дейв шоҳиди ин ҳодиса буд ва хост дар мобили худаш сабт кунад. вақте ки зан ба ӯ наздик шуд, ба ӯ тӯҳфае кард ки дар дарунаш ширинӣ ва навиштаҷоте буд. тӯҳфа хеле хурд буд ва дар даруни он якчанд ширинӣ ва гӯшмонак буд ки ногаҳон кӯдак агар гирья кунад, мардум дар гӯшаашон бимонанд. дар варақ навиштаҷоте буд ки таъсир мекард гапҳояш ҳамаро. салом, номи ман Юнво, ман 4 сола ҳастам. имрӯз бо падару бибиам ба хабаргирии холаам рафта истодам. ман каме бо тарс ҳастам. ин якумин парвози ман аст. барои ҳамин ман каме шуморо нороҳат хобам кард. ман кӯшиш мекунам хомӯш бошам, лек ваъда дода наметавонам. барои ҳамин бахшиши худро баён менамоям. агар ғам дода нола кунам, илтимос, шириниҳоро хӯрда ором шавед. ин кор ҳамаро дар ҳайрат гузошт. Дейв ва дигар ҳамсафарон дар ҳайрат буданд. Дейв тӯҳфаро сурат гирифта дар саҳифаи худ навист тамоми ҳикояро, кӯдаки хурд ва модари ҷавон. ин қисса ба ҳама таъсири худро расонд ва духтарро хело таъриф карданд барои рафтораш. бисёриҳо хостанд бифаҳманд ки аз тӯҳфа гӯшмонак лозим шуд ё на. На, лозим нашуд, чунки тифли хурд то охири роҳ хомӯш буд. ин кори ӯ бисёртар ҳамаро дар ҳайрат гузошт. кори осон набуд ки ин модар барои ҳама кард. ин модар хело қадри худро медонад. ба ҳамин барномаи мо ба охир расид. фикрҳои худро баён кунед. саломат бошед, дӯстони азиз. Ребята, если хотите приобрести смартфон, скачать приложение Muslim Market. Можно в андроиде, можно в айфоне.